свет набуд, кумура гирифтем гарм кардем. Равшанӣ набуд. Меояд мепишанд ограничение мегӯянд, ҳамхӯрӣ кардаист на. Хай мумкин ки гузара ба ҳамина баҳттар мекардан хубтар мешуд. ҳози ограничение мардумро камтарак вазминӣ меғалта. Камтар ҳози ҳамин вақти хунукӣ барфида бисёр света куштану даргирона ҳаку ҳози камтар гармтар шуда. Хонора хай печка, этажода печка шимондем. Ҳевим капук харидем. Я хелиш наметона, шарда навак флечида, шардам свет намад. Мамскай фонари қати. Яке ҳозай вақте рӯза сар шудааст, свет ҳастак. Ҳар хунукиҳо печка дорем, худоро шукр. Дар колхоз зиндагӣ менем. Печка аловаи камар мехарем. Мегзарони рӯза.